Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарон, падарон ва модарон, ай ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки ҳамин видеоро ҳози тамошо дорем ба ҳама бирасонем. Бародарои азиз, илтимос ва баъдан гуфтаниям ҳамон шахсое ки канали YouTube дорен, видеои маро скачат мекунен, барои мо хубӣ мекунен, картаи моро мемонен. Ай шумо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад, бародарои азиз, видеои маро скачат карден, монден, илтимос картаи маро намонен. Ва баъдан шахсони дигар, бародарое ки дар ягон канал мебинен ки ягон кас видеои маро гирифта монда, картаи хича монда, илтимос дар комментариёш бинависен ба забони тоҷикӣ, ба забони русӣ ки ин дурӯғгӯи картаи Парвиз нест, бародарои азиз. Ва баъдан сеюм хоҳишам ҳамин ки ман то худам нагум ки бародаро ина биёен ягон ҷо мерем, ина марҳамат картаи ман дар ягон картае ки шумо дар интернет мебинен шод напартоен, яъне видеои кӯҳнаро мебинен, шод напартоен бародарои азиз. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.